Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ина болои бародарони азиз, мардам чӣ гуна граница мегзаранд, метавонем ки иншоалло видеоро то охир тамошо кунед. Ҳар касе граница мера бо ҳамроҳи бародаро як Қуръони карим тӯҳфа карда мешавад. ина болои порда. Бародарон, салому алайкум. Салому алейкум. Чӣ хеле бародаро? Шукронаи Аллоҳ. Чӣ рафтестем? Соғ. Чӣ документ дорӣ? Ҳади документҳо нест ягон чӣ. Документҳо просрочен. Иншоалло чот камера мегзарем мебиёем. Кадоме ки рафтани қатимо бародарон номеро дар рӯи экран. Рӯзи бозор қори худаш иншоалло қатимон сафар дорад. Кадоме рафтани бошад рӯзи бозор тайёрагиша бинам. Чӣ хел ҳастед бародар? Салому алейкум аҷоибот. Бародаро дар ҳақиқат хизмати вазбӣ мекунанд. Ошон шавад. Гап нест. Раҳмати калон ака. Миннатдор. Ина бародаро болои порт. Иншоалло бародаро ки дар рӯи мошин сиёмкашон кунем. Ина як мошин, ина дуюм мошин. Мошинои мо иншоалло мегзарем. Акай Асан меган. Акай Асан. Салому алейкум. Иштияк рафтисем, а? Алло нигаҳдорат бошум. И шофёрмона яко. Лайк ҳамона ина мошин Optima K5. Ду тайгаши ақиб омадестанд. Camry қати Solaris. Алло нигаҳдортон бошад. боқӣ сарбаланду хонаобод боше. Ин порт. Ина ҳозир мерем иншоалло. У тараф мегзарем. Ина рафт. Ина бародаро мо рафт. И тарафу тараф мегзарем ака. Бародарое ки документ надорам. Занг занен. Ин гапҳои кампирияҳои занг мезананд. Граница проблема метаре. Ай аввал чӣ хеле буд, ҳам хеле рафта омадестем. Ягон проблема нест. Ай дастмон меомагира ёдам кардестем. Иншоалло соғ саломат мерен мебиёем. Ина бародаро ай пара кандаши. У парада мерава мерасад. боқӣ сарбаланду хонаобод боше. дарахи мо догу бошед. номеро дар рӯи экран занг занед. рӯзи бозор яъне 18 числа рейси қати бобои корӣ дорем иншоалло. бо мо ҳамроҳ бошед. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони аз шаҳри Саратовская область гаштестем ай Қазоқистон. бародарое ки дина дар паром сиёмкашон кардаги будем. Чӣ хел гузашти ака? Салому алейкум аҷоибот. бародарое ки меган ки дар граница проблема чӣ гуфтани дорӣ? Проблема боша ҳал мекардиан. Ман баъди чашм дидам. Ҳама печатҳои фаршивина нест карда. Метониста бошава. Компания боваридо. Ой, 100% ҳамаш. ягон камбудӣ нест. Камбуди нест, ҳамаш 100% раҳ да омади ягон ҷо манъ када ягон ҷо манъ накардай. Ман патент надоштам, бачам регистрация надошт. Ман омадем рафтем, ягон проблема нашуд. 100% ҳамаш. тағоиҷон худо чӣ хел гузашти тағоӣ? Аҷоибот будам. гап нест. дар канали Қули Сало лайк ҳамонем бародаро. иншоалло як нафари шуморо айбайн вибр мекунем. ҳаҷроӣ мекунем. бародароне ки қатимон рафта буданд дар паром бо сиёмкашон кардаги будем. иншоалло баргаштестем.